И цветочек, и поворотник. Замок ему маю, я мусим даст, где мы кунам. Она молодец. Рахи рост замеряем, они бас курят. Марьям говорит, барой камуни хона, чик, баз механим бо чиз хутун лозим аст. Акут ҳис кардам ки мо танҳо нестам. Он мардуми муҳоҷире ки ин лаҳза моя мебинанд ва дастгирӣ кардан то ин вақт миннатдории худам мерасонам. Худо чанд рӯз қабл ба идораи сомонаи оила як сокини деҳаи навободи ноҳияи шаҳри нав Фирдавс Саидов муроҷиат намуда буд. пас аз пахши навори видеоии Фирдавс Саидов тариқи ютуб канали Оила ТЖ нафарони зиёде ба ин марди маъюб дастёрӣ дароз намуданд. мушкилоти асосии Фирдавс надоштани аробачаи маъюбии худ ҳаракаткунанда буд ва инак бо кӯмаку дастгирии як марди шарифу хайрхоҳ Фирдавс Саидов ба орзуи деринаш расид. тамошобинони азиз, ба шодии ин марди маъюб якҷоя шарик мегардем. мехоҳед хонаи табдили худро пайдо намоед? вақти худро беҳуда сарф накарда ба Arzon.tg дароед. бо мо пайдо кардани манзил хеле осон аст. осон, ройгон. Arzon.tg сайти эълонҳои бепул. рӯзе ки мо аҳли эҷоди сомонаи оила дубора ба деҳаи навободи ноҳияи шаҳри нав ба аёдати қаҳрамони барномаамон рафтем, хонаи Фирдавс Саидов сермеҳмон буд. пас аз пахши навори видеоӣ аз рӯзгори ин марди маъюб, бисёриҳо ба ин оилаи камбизоат дасти ёрӣ дароз намуданд. соҳибкори муваффақ ва хайрхоҳи тоҷик Маҳмудҷон Муродов низ бо дастовезҳои зиёд аз ҷумла орд, равған, шакар, тухм ва дигар анвои хӯрока ба аёдати Фирдавс Саидов рафта, дили нозуки ин марди маъюб ва аҳли оилаашро шод гардонд. برادر خوب شما اینجا سلامت جانم سلامت фарзандони хурдакаки Фирдавс либосҳои гарми зимистонаро ки меҳмонон оварда буданд ва бар намуда аз хурсандӣ дар куртаашон намеғунҷиданд. سلامت باشید Она молодец. бахир. Зиёд падар модар ку хай бача. Хай? муборак шавад куркачат зебида. муборак. Фирдавс аз ҳама бештар ба аробачаи маъюбии худ ҳаракаткунанда ниёз дошт. Маҳмудҷон Муродов дар арафаи соли нав орзуи ин марди маъюбро амалӣ гардонда, хотири Фирдавсро шод гардонд. این یا بزرگ میکنه میفروه Ба остаки накезанава. اوستا میکنه که Сани. این پیش میروه این خیلی میکنه این پاکو میروه این هر دوش طور میکنه راهی روز و میروه این بس کل این خیلی میکنه این خیلی میکنه راهی روز با Яки ҷа мебурмуддим агар ам банаҷ боша мебурхуда. اینجا میبرده منو این سویتوش این поворотник این поворотник تمام Скамейка хапо мерад бо. Акшо. این скамейка ها این кафо мерад скамейка Иҷа бо ду скамейка мехезавонад такаш. ани як дастай бояд дига агар он кашнад кафо Ман агар иҷа даст дига аст, ду мешавад. баракат я шумо. Акшо қабул кунед шумо кардем камашидам. Дидем? نیاز باید تفرم بد میکنه Не шо метем шада. خیلی یاد میگیره Шагари. озим не این میکشه اول خونه که اومده روسیکا کشه این خیلی میکنه این خیلی میکنه تمام اگر این باشد هزار کنه که این هیچ جا نمیرود این درگیر اونم باشد این همه خیلی آره این میکشه این سیتوش میموند تمام Сигнал шо те. سیگنال کنی سیگنال Я мана мана. Ама қафошо накуди. Дай накни. Худо худам биё, ҳамин. Ман чанд кило вазнам? мо ба Маҳмудҷон Муродов ва дигар шахсони хайрхоҳ
مخصوصاً به مهاجران مهنتی تاجیک که به زندگی دشوارشان در غریبی نگاه نکرده به این مرد معیوب دست مدد دراز نمودند اظهار سپاس می نماییم. مبارک شود فردوس. акай фидас ҳамон чизе ки орзу мекардед ҳамин аст? бале ҳамин аст. аз шумо аз соҳибкоро мисол миннатдорем мешазама ки мо маъюба мисол дастгирӣ мекунам дар ин мисол давлати осуда ки мо миннатдории худамонро аввал дар пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ҷаноби олии муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонанд ки мисол давлати ободу осуда дорем ки соҳибкорои мисол дасти ба хайр дорам мо маъюбоя дастгирӣ мекунам. ман бисёр миннат дорам. худованди таоло хайри кардагиҳошонро ба даргоҳаш қабул гардона. худованд аз ин балоҳо офатҳо дар паноҳаш нигаҳбон боша. худованд ҳеҷ дасти кам худо баракат мекунад. акнун дарк кардедӣ ки дар ин дунё танҳо нестед? ман дигар ҳис намекунам ки ман танҳо нестам. ман медонам ки мо маъюбҳо ҳама вақт Мариам гиред барои камбуди хона чӣ баъз механем бо чизи худтон лозим аст барои хона рӯзгор. шаид мо мана миннатдорем. ман шахсан маъюб ки ҳастам. ягон вақт ман анакут ҳис кардам ки мо танҳо нестам. мо ҳама вақт давлати мо сарвали мо соҳибкорои мо дастгирӣ мекардем. мардуми мо мардуми тоҷик дастгирӣ мекардем. аз ҳамаи шумо миннатдорам. ба мардуми муҳоҷир чӣ гуфтанӣ ҳастед? ба он мардуми муҳоҷире ки ин лаҳза моя мебинанд ва дастгирӣ кардан то ин вақт миннатдории худам мерасонанд. худованд мисол дар ҳамон роҳи дур ҳастанд, дар муҳоҷират ҳастанд. аз даргоҳи яздони пок талаб мекунам ки ҳама вақт дар паноҳ нигаҳбони онҳо бошанд. ҳама вақт мисол ба сари баланд ба пеши падару модар ёне ба пеши фарзандони худ ба ватан баргарданд. мехоҳед хонаи табдили худро пайдо намоед? вақти худро беҳуда сарф накарда ба arzon.tg дароед. бо мо пайдо кардани манзил хеле осон аст. осон, ройгон. arzon.tg сайти эълонҳои бепул. سامانه آیله همیشه همدم و همنفس شما مانده برایتان از روزگار چنین افراد نیازمند قصه خواهد کرد. امیدواریم که در سال 2021 نیز افراد خیرخواه و نکوکار با ما همکاری کرده و معیوبان، یتیمان، بیماران، عائله‌های کم بضاعت و دیگر آدمان محتاج دست مدد دراز می نمایند. زیرا بزرگانمان فرمودند رو نیکی کن که دهر نیکی داند. رو نیکی کن که دهر نیکی داند. او نیکی را ز نیکوان نستاند. مال از همه ماند از تو هم خواهد ماند. آن به که بجای مال نیکی ماند.